عبدالربی کجا شده باشه حالم نامده است چی؟ سلام عذر زیاد که من کم تاخیر کردم یعنی من خوش آمدم با برنامه قویتن البته ولی برای دیر کردن شما باید که بسیار مشق‌های وزنی خود را گذشت کنید با شما گذاشت بله. یعنی این معنی را دارد که عبدالربی شما میتونید 2-3 تمرین زم کنید این برای قوی بودن و سنجش سوری بدن چهره شناخته امروزه برنامه ورزشی قویتن یعنی بسیار هم معمول می شود و برای بینندگان نیز هم بسیار جذاب و جالب خواهد بود امروز مهمان شما برنامه ورزشی قویتن بانوی موفقی توجیک روزنامه‌نگاری شناخته рустамзода насиба ҳамзамон сармуҳаррири идораи филмҳои миллӣ телевизиони синамо ҳастанд. бори дигар хайрамақдам мегӯем хуш омадед ба толори варзиши профит ва ба шоу барномаи варзиши қавитан ки танҳо чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ иштирок мекунанд ва ёдовар мешавам бинандагони анҷуман ин аввалин рӯзноманигори шинохта аст ки дар шоу барномаи варзиши қавитан ширкат мевардад. ташаккури зиёд бори дигар арзи сипос мекунам ки маро даъват кардед ба барномаи хеш ва арзи сипос бори дигар ба телевизиони варзиш ки чун шумо гуфтед ки дар ин барнома танҳо чеҳраҳои саршиноси ҷумҳурӣ яъне чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ даъват мешавам ва хеле ифтихормандам ки яъне ман дар рӯйхати ин чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ қарор доштам ва шумо маро даъват кардед. пеш аз оне ки ба тамринҳо оғоз кунем каме баданро дар дуюм навъи дораи варзиши баданро гарм мекунем баъдан мегузорем ба тамринҳо яъне дучархаронӣ дар толори варзиши профит. омода бошед шабакаи моро тарк накунед. агар баданҳо гарм бошад чӣ кор мекунем? агар бадан гарм бошад зуд ба тамрин мегузорем чун ман медонам рафтем шуд марамад. рӯзноманигори шинохтаи тоҷик насиба бозорова 28 ноябри соли 1984 дар тоҷикистон дар оилаи коргар таваллуд шудааст. омӯзишгоҳи тиббии шаҳри ҳисорро бо дипломи сурх ва баъдан факултати менеҷменти донишкадаи иқтисодии шаҳри душанберо хатм намудааст. кори эҷодиро аз телевизиони сафина ба ҳайси барномасоз шурӯъ намуда соли 2008 ба ҳайси муҳаррир ва соли 2014 ба ҳайси муовини сармуҳаррири идораи эҷодии телевизиони сафина кор кардааст. соли 2016 дар телевизиони синамо дар идораи филмҳои миллӣ ба ҳайси муҳаррир ба фаъолият оғоз намуда аз соли 2017 то соли 2022 дар муассисаи мазкур ба сифати сардори шуъбаи ороишию ба саҳнагузорӣ кор кардааст. аз соли 2022 то ҳоло дар вазифаи сармуҳаррири идораи филмҳои миллӣ фаъолият менамояд. муаллифи барномаҳои хостаҳо, садроз, якдов, зина ба зина ва ахтарони ҳунар мебошад. дорандаи унвонҳои аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, аълочии кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва аълочии матбуоти ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. соҳиби 2 фарзанд. дар мавриди яъне касби шумо ва тафҳамии соҳаи варзиш яъне рӯзноманигорӣ ва варзиш манзури ман аз он аст ки сухан далеле ҳаст ки фикрро қавӣ нигоҳ медорад аммо варзиш ҷисму ҷонро тақвият мебахшад. манзури ман он аст ки шумо дар ин ду пайванд чӣ фикрӣ доред? фикр дорам ки яъне бо сухан гуфтан ҳар як шахс яъне андешаи худро баён мекунад он чизе ки дар дилаш ҳаст дар яъне фикраш ҳаст дар ақлаш ҳаст бояд яъне тариқи сухан баён кунад яъне андешаҳои худро тариқи сухан гуфтан баён мекунад ва агар тан солим набошад яъне умуман на сухан гуфта метавонӣ на андешаи худро баён карда метавонӣ. дуруст? албатта бисёр олӣ кӯтоҳ мушаххас яъне манзури ман дар сухангӯӣ низ яъне як ҳолати омодабошӣ барои тамринҳо буд чунки ҳам ҷисман ва ҳам рӯҳан мо каме худро омода кунем. насиба шумо дар як ҳафта тӯли як ҳафта чӣ қадар тамрин мекунед агар махфӣ набошад? рости гап гӯям ман ба толорҳои варзишӣ умуман вақти рафта машқ кардан ё тамрин кардан надорам. фақат ман ҳар субҳ вақте ки аз хоб мехезам сараввал бояд чӣ тавр ки гӯям танҳо ҳаёти ҳар як инсон аз тамрину аз машқу аз корҳои варзишӣ иборат нест. барои ҳамин ман сараввал бояд аввал яъне чӣ тавре ки мегӯям ғизои солим дошта бошем. сараввал вақте аз хоб мехезам аввал 2 истакон оби широгарм менӯшам бале ҷӯшомадагии широгарм ва пасон чӣ тавре ки шумо барои варзиш кардан баданро гарм мекунед мо ҳам барои омода шудан барои наҳорӣ кардан аввал
яъне ки меъдаро омода мекунем, 2 истакон об менӯшем. бисёр пешниҳоди ҷолиб аз ҷониби Насиба, яъне субҳ тамрине меъдаро омода мекунем, меъда тамрин мекунад, баъд аз тамрини меъда мегузарад ба кор ва дигар корҳои ҳаррӯзаи масалан рӯзгор. Масалан шумо чӣ кор мекунед вақте аз хоб мехезед? Рӯзноманигор ба рӯзноманигор аввалин саволе ки одатан ҳам хел ман тасодуфан ман барои худ ин саволро қабул мекунам. Албатта ман пеш аз он ман ташаккур Насиба, ман варзишгари ҳирфаӣ ҳастам. Новобаста аз оне ки реҷаи кори варзишӣ дорам надорам, ҳар рӯз кӯшиш мекунам ки ба варзиши обутоби бадан машғул мешавам ва дар як ҳафта 3 маротиба дар толори варзишӣ барои формаи варзиширо хуб нигоҳ доштам пайваста кӯшиш мекунам. Яъне пеш аз варзишро шурӯъ кардан шумо об наменӯшед ё мумкин нест? Медонед, шумо дуруст гуфтед, ҳатмӣ аст об нӯшидан пеш аз тамрин кардан, яъне субҳгоҳон аз ҷои хестан шуд ба як стакон оби шумода шумо гуфтед менӯшеду баъд аз чанд муддат оҳиста тамрин мекунед. Аммо ман дар баъзан маврид фаромӯш намекунам, дар баъзан маврид наменӯшам, гоҳо наменӯшам, тамрин мекунам, баъдан омада каме касби бадан мефарояд, баъд об менӯшам, ғизо таҳаммул мекунам, баъд ба кори дигар, яъне кори дигар шурӯъ мешавад. Яъне баъдан ман идома медиҳам ки пас аз нӯшидани об, яъне каме истироҳат карда, пас аз шустани дастру албатта ки ман тамрин мекунам. Яъне чӣ гуна тамрин? Чӣ тавре ки ба забони худи варзишиё мегӯянд? Аэробика мегӯянд. Бале, аэробика. Яъне худ баданро гарм мекунам, яъне ки дар даруни хона, яъне бо шароити хона, яъне каме машқ мекунам. Шабакаемро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Насиба, дар вақти иҷро барои шумо мушкили ония нашуд? Не, ба осонӣ. Агар иҷозат бошад, ман масалан ягон 20 кило, 30 кило, 50 кило, 60 кило то 100 кило илова кунам. Яъне ҳозир чанд кило буд? Инҷо тақрибан 10 то 15 килограмм буд. Шумо вазнро ҷудо кардед ва месазад ки 5 ё 10 килои дигар ман илова кунам ва боз барои шумо каме муфидтар ва душвортар гардад барои иҷрои бошад ҳарчи ки шумо буд. марҳамат. Агар масалан вазбин бошад, ин не он қадар, масалан ман як 45 килограмм зам кардам вазнро. 10 кило гуфтен ку? Хуб шудааст. Майлаш 1 2 3 чанд бояд бошад? 4. Ин дафъа 25 маротиба. Хайр шумо 12 маротиба иҷро кунед бас. 4 меравем. Не. 5 6 7 8 9 боз. Одатан Насиба дар иҷрои ин тамрин мушакҳои бадан, яъне аз самт аз миён боло, китфон, шонаҳои пушт, тахтапушт албатта ҳаракат мекунанд. Ба чӣ фоида дорад? Албатта барои миён, барои тахтапушт, хуб шонаҳо, китфҳо, бозуҳо, панҷаҳо, бандҳои даст бисёр. Гуфтанед ки баъд аз ин машқ ман миёндард мешавам. Не, манзури ман он аст ки баъд аз ин тамрин шумо боз шояд барои иҷрои тамринҳо ба толори варзишӣ рафта боз тамринро бештар кунед. Метавонед гузоред. Чӣ ҳис мекунед худатон? Бад не. Медонед ба фикри ман ки чун мо рӯзи дароз нишаста эҷод мекунем, мо рӯзноманигорон, яъне эҷодкорон, ин бисёр яъне машқи хуб будааст барои сутумураи мо, зеро бештар мо рӯзноманигорон ки нишаста кор мекунем, ҳатман ки албатта ки яъне сутумураи мо аллакай дард дорад ё ин ки камбудӣ дорад. Яъне шумо тавсия медиҳед ки рӯзноманигорони кишвар яъне пайваста ба варзиш машғул шаванд? На танҳо рӯзноманигорон, ҳар нафаре ки яъне кораш нишастан асту соатҳои тӯлонӣ яъне кор мекунад, дар миз нишаста, дар мизу курсӣ, бояд ҳатман аз ин машқ истифода барад. Сипос. Биёед акнун зуд мегузорем ба тамрини дуюми шоу барномаи варзиши қавитан ва интизор бошед, шабакаи моро тарк накунед. Бо мо бошед.
خب یعنی اساس اکن تمرین دویم شروع میشود ما پای‌ها رو کمی قطع میکنیم خب پشت به پشت یکدیگر از سمت بالا زود زود ولی زود باز من نفهمیدم این گونه تو رو باری اول میبینم چرا اینقدر وزبین اصلا باز تو وزمت رو نپرد نه وزم تو پد بس است از سمت بار از این طرف بهترین زود البته از این سمت تیز یک مرتبه دیگه بالا باز از این سمت تیزتر اکن پایون رفتن میگیریم ششتن میگیریم پایون رفتن میگیریم پایون از این سمت پایون رفتن میگیریم از بالا پایون خب یعنی از این یک مرتبه دیگر بوم زودتر اجرا میکنیم چون نصیبه چولوکیش رو بوم پیشکش گردوند یعنی اینجا باز ما زیرکی رو حس میکنیم یک مرتبه دیگر اینکه تیزتر زودتر اومده باشد 1 2 3 یعنی این معنی این رو دارد که نه تنها تن باید قوی باشد باید اراده نیست روح نیست قوی باید باشد اراده یک مرتبه دیگر خب نصیبه چقدر حس میکنید بهترین خب با فکرم از من دیده شما خودتون بدتر حس میکنید درست است طرز نفس کشی خب این تمرین در مدی اول شاید برای مخلصان از اوینه وقتی تماشا میکنن برای شاید عادی تا بعد اما در وقتی اجرا بسیار مشکل است وقتی تو می‌نشینی و حرکت میکنی بسیار فایده‌آور است نصیبه از همه ورزش یعنی پسندیده شما نوعی ورزش پسنده شما کدام نمودی ورزش شما با شما پسند است مقبول است ورزش تیز خوراک رو ناز میکنم با ورزش داخل می شود تیز خوراک خوردن یعنی از آغاز برنامه ما گفتیم که بیشتر نصیبه با خوراک خوردن با غذا مایل دارن یعنی من با ورزش این هم طبعم شد یعنی پیوست تیز خوراک خب چگونه خوراک دوست می‌دارید خوراک آن چیزی که به سلامتی ضرر دارد من همان رو دوست می‌دارم ولی بیشتر استعمال نمی‌کنم و اگر استعمالم که کردم ما انسانیت همین گونه است یعنی همه وقت ما نمی‌توانیم که با غذای سالم یعنی تامین باشیم یا که بتوانیم بخوریم برای همین آن چیزی که دل من میکشد من خود رو یعنی که رد نمی‌کنم من خود رو خیلی زیاد دوست می‌دارم وقتی دل من گوشت بریان میکشد من حتما که گوشت بریان می‌خورم اگر سیخ کباب باشد سیخ کباب ولی چیکار می‌کنیم ولی برابر خوردن گوشت بریان باشد خواهیم که یا اینکه سیخ کباب هر اون چیزی که باشد یعنی چربو زیاد داشته باشد یا اینکه بریان باشد حتما که از پسش چیکار می‌کنیم یک استکان آب با لیمو رو می‌نوشیم بینگان ارجمند اکنون ما شنیدیم که نصیبه قروتاب رو دوست می‌داشته است خب بینگان عزیز اکنون با تمرین سوم تمرین نوبتی برنامه باشه خواهیتر ما شروع میکنیم یعنی آغاز میکنیم تمرین رو ببینید این آماده هست دستا رو گذاشته آهسته همراه نصیبه پای‌ها رو با نوبت به سمت بالا و پایان برده میوریم آماده هستید یعنی این فهماندگی با ما و با تماشابین بود البته 1 2 3 این به نظر اول خیلی آسان میتابد ولی خیلی دشوار بود است هنگامی مشق کردم بسیار خوب یعنی چربوهای کجا می شود؟ بانتی میون و شکم نه که پاچوی شما خیلی بالا میرفت است نه از من ولی بالا نمیرود کم ترکی دیگر خب آهسته از روی میخیزیم نصیبه از که باز میخواستم که از شما پرسم که چربوی شکم رو چگونه مشق است که آب میکنند بازیر اکنون شما زود بند رو داشته پایها را کرده میکنم خب درست فقط بازوهای دست کتفون مثل مون هم که حرکت میکنید بون آمد میرم شوسم بکو البته درست بله کم دوزانو قد دستور حرکت اوه نصیبه با حساب پروفسیونال بود است کو واه این خیلی دشوار بود است کو دشوار بود است کنی میدونی چی حسیه دارم میگم این دو بند گرفته چونم بزنم به همین مشقای میداده شد اوستا در نبرسی کودکی مثلا
ба нави варзиш ё карате, ё теквондо, ё футбол, одатан аз пушти дарвоза, аз пеши дарвоза, аз даруни дарвоза тубро. медонед чӣ тавре ки мегӯянд ки варзиш гарави саломатист ва ҳаминам яъне дуруст аст ки бубинед вақте ки мо ба боғчаи кӯдакон меравем аллакай ба мо камеам ки бошад кӯдаконро ёд медиҳанд, яъне бо кӯдакон тамрин мекунанд ва пас он вақте ба мактаб меравем дарси махсус дарси тарбияи ҷисмонӣ аст ки ҳар яке бо варзиш машғул аст. Яъне мо дар мактаб бо дарси тарбияи ҷисмонӣ машғул будем ва ба ғайр аз дарси тарбияи ҷисмонӣ мо бештар медавидем, меҷаҳидем, мепаридем. Хай даврони кӯдакист, вале махсусан ба ягон намуди варзиш ман яъне машғул набудам, вале чун ҳамсолони ман ки хештаборони ман буданд, бачаҳо, бо онҳо бисёр мо куштин мегирифтем, яъне ки байни худ гарчанде варзиш набошад, лек мо муҳориба мекардем байни худ. Футбол ба шумо писанд аст бибинед? Футбол рости гап кадом нафарони шӯҳратманди футболро, варзишгарони футбол, нобиғаи футболро шумо мешиносед? Масалан, Месси, Криштиану Роналдо, бале. Az Ronaldoи бразилӣ, Зубаси, МБП буд, чӣ буд? Мбаппе. Холланд, Мбаппе ҳозир ҷойгузини Криштиану Роналдо ва Месси, аммо Мбаппеи худатон? Бале. Насибат ди. Рости гап ман намедонистам, вале ҳамин сол ки аллакай бачаҳои ман хеле калонтар шуда истоданд ва хеле ба футбол, бале. Хуб, Насиба, шумо пеш аз телевизиони Синамо оғози фаъолиятатонро аз дар телевизиони Сафина оғоз карда будед. Каме доир ба фаъолиятатон чанд сол аст ки дар ин самт соҳа фаъолият мекунед? Кӯтоҳ фасал барои мо. Шояд 17-18 сол мешавад ки дар ин соҳа яъне кору фаъолият мекунам, вале шояд бигӯем ки 15 сол мешавад ки ман дар яъне соҳаи журналистика фаъолият мекунам. Пештар ман ба ҳайси яъне корсоз кор мекардам, пас он гузаштам ба ин ҷода, яъне ҷодаи журналистӣ. Яъне вақте ман ба Сафина ба кор даромадам, барои ман мактаб буд, зеро ки ман умуман аз ин соҳа, аз ин кор умуман яъне ҳеҷ тасаввуроте надоштам. Маълумоти ман иқтисодчӣ буд ва тасодуфан омадем ба кор шудем журналист, рӯзноманигор. Шумо барои дигар бонувон, модарон, занон ибрат ҳастед. Саломат бош. Барои пешбури тарзи ҳаёти солим, яъне омада модарони мо шаҳри Душанберо бинед чӣ гуна майдонҳои варзишӣ, толорҳои варзишӣ истифода шуданд. Вале ман мехоҳам замм кунам ба гуфтаҳои шумо ки шумо гуфтед ки метавонед омада машқ кунед ва ман мехоҳам бигӯям ки ҳар нафаре ки наметавонад аз хона бурун шавад ва ба чунин толорҳо омада машқ кунад, марҳамат телевизиони варзишро тамошо кунед ва аз ин гуна барномаҳо яъне шумо бубинед, ёд бигиред ва чӣ тавре ки гуфтед дар майдончаҳои назди хона ё ҳатто дар даруни хона ҳангоми тамошои телевизиони варзиш яъне тамрин кунед. Як мартаба дигар омода мешавем? Боз тамрини сеюм даври дуюмаш аст. ҳамроҳи Насиба мо иҷро мекунем. Меравем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 як аду мехезим як маротиба дигар Насиба. Яъни акнун тамошобинони азиз, тамрини охирони шоу бароми варзиши қавитан ҳамроҳи Насиба. Акнун мо Насибаро дар ин тамрин месанҷем усури баданашро. Хуб, бештар барои тахтапушт, мушакҳои шонаҳо, миён, китфҳо яъне иҷро карда мешаванд ин тамрин аз ҷониби Насиба. мо бо дастгирии бинанда ба хубӣ аз иҷрои ин машинист мебароем. Моро дастгирӣ кунед азизон. Албатта, марамат Насиба. Аввал шумо нишон диҳед. Ягон мушкилӣ нест. Инҷо шумо ба фикрам тамрин кардаед. Мешавад ба самти пеш рости қафаси сина, яъне то поён лозим нест. То рости қафаси сина ва мешавад ба самти пушт ҳаракат кард.
не шумо хубтараш самти қафаси сина иҷро кунед омода бошед бошад. меравем Чӣ кор бояд кард? яъне то 12-15 маротиба 1 2 3 4 5 6 7 8 да бас фикр мекунам кифоя аст чӣ хел аст насиба каме вазбинтар. вазбин маззаи тамрин дар ҳамин аст ки бояд вазбин бошад бояд насиба каме ҳис кунад вазбини тамринро барои мушакҳои бадан дигар ҳеҷ омода ҳасти насиба як нафас 5 сония истироҳат мекунем 5 4 3 бошад. 2 рости кори шумо хеле осон будааст, фақат супориш медиҳед ва бечора чеҳраи барнома меҳмони барнома фақат иҷро мекардааст. дар барномаҳои мо чунин нест. медонед чанд кило аст ба фикри шумо чанд кило ба аст? фикри ман ё ба фикри шумо ба фикри ман 25 кило. аҳсон дуруст 35 килограмм 35 килограмм ман ба ин 10 қадар кило дигар осонӣ фикр 10 мекунед килои бардошта дигар истодам. зам кардам метавонед истед пас аст хуб насиба шумо акнун барномаҳои муаррифӣ шумо якеашон ахтарони ҳунар ва боз як барномаи дигаре ки дар телевизиони боз синамо аст алиҳиҷод нурафкан яъне дар он барнома ва ахтарони ҳунар шумо бештар озод бо ҳунармандон дар ҳавои тоза дар макони тепа масалан дар боғҳо бештар бале даъват мекунед озод ҳастед унҷо низ варзиш аст чун шумо ҳаракат мекунед бо дурчарха пои пиёда асоси барномаи шумо масалан варзиш дар он нақши варзиш дар барномаи шумо дар чӣ аст нақши варзиш дар чӣ аст яъне мо бо чеҳраҳои саршиноси ҷумҳурӣ яъне барнома мекунем ва онҳоро мо даъват мекунем ба боғ ба сайру гашти манзараҳои зебои пойтахти азизамон душанбе ки яъне ҳам сайр кунем аз ин зебогиҳо дида яъне як ҷаҳон ҳаловат бубарем ва ҳам пиёдагардӣ бикунем сайр бикунем ё ин ки дучархаронӣ бикунем то ин ки ҳам машқ мешавад бале ҳам яъне бубинед ки ҳама тарафа ба саломатии инсон фоидаовар бинанда аз тамошои ин барномаи мо шояд фароғат мегирад шояд ба худ ғизои маънавӣ мегирад чеҳраи барнома бошад бо мо яъне ҳам тамрин мекунад ҳам суҳбати орифона дорем ва ҳам сайру гашт ба манзараҳои зебои ватани азиз сипос мегӯем барои ин гуна суханҳои шумо чун бешак шубҳа шумо акнун дар барномаи Маши Қавитан ибрат шудед намуна шудед барои модарон боз такрорам шавад бонувон занҳо ва барои тарғиби тарзи ҳаёти солим пеш бурдани тарзи ҳаёти солим нагони азиз мо дар ин ҷо яъне барномаро ба анҷом мерасонем чун мо 4 тамрин ҷиро кардем суҳбат кардем дур ба дунёи варзиш ва қаҳрамони навбатии барномаи Маши Қавитан Рустамзода Насиба сармуҳаррири идораи филмҳои миллии телевизиони синамо ва рӯзноманигори шинохтаи ҷумҳурӣ ширкат варзидан тавонистанд тамринҳои бисёр мураккаб оддии соддаро яъне баҳри мо пешкаш бигардонанд барои тақвият бахшидани ҷисму ҷон рӯи инсон ва солим нигоҳ доштани бадан дар охир ягон гуфтанӣ дошта бошед ба ҳамин барнома дар охир гуфтаниам ки мо 4 машқ кардем 4 тамринро хеле душвор буд мо ба осонӣ яъне паси сар кардем аз удаш баромадем ва метавонанд агар маро дар кӯчаҳо дидед натарсед гарчанде ман қавитан ҳам ки бошам яъне зӯроварӣ намекунам ин як ҳазл буд ва ман бори дигар арзи сипос мегӯям ташаккур мегӯям ки маро даъват кардед ва акнун ман тасмим гирифтам ки ҳафтаи 3 маротиба ҳатман омада яъне ба варзиш машғул мешавам тамрин мекунам то ин ки бадани худро хеле зебо нигоҳ дорам ва саломатии худро эҳтиёт намоям мо боварӣ комил дорем ки Насиба талибгари тарзи ҳаёти солим аст бонуи муваффақ аст ибрати дигар занону модарон аст чун бояд ҳамеша ба варзиш тамрин мешавад сарбаланду саодатманд бошед хайр то барномаи дигари Қавитан